доктори илмҳои тиб Саид Маҳмуд Исмоилзода аввалин мартаба дар Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ чанд намуд ҷарроҳиҳои пайвандсозиро ба роҳ монд. дар давраи истиқлолият пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар Осиёи марказӣ ин аввалин қадамҳои духтурони тоҷик буд. акнун беморонро барои ҷарроҳии пайвандсозӣ зарурат нест ки ба хориҷи кишвар сафар кунанд. дар маркази мо зиёда аз 12-15 мамлакати дунё барои пайванд мебиёнд. мо ниёз надорем ки бар ягон мамлакат барои пайванд раванд. ин моддарро бемории ҷигар азият медод. умедашро аз зиндагӣ канда буд. писар ба ӯ донор шуд ва қисме аз ҷигарашро ба модар ҳадя кард. ман боварӣ надоштам ки шифо меёбам. ин ягона ҷарроҳие нест ки Саид Маҳмуд Исмоилзода онро дар амал татбиқ карда бошад. дар маркази пайвандсозӣ узв ва бофтаҳои инсон дар Тоҷикистон дар айни ҳол ҷарроҳиҳои пайванди гурда ва ҷигар анҷом мешавад. дастоварду навовариҳои як олими тиб ки дар ҷода интихоб намудааш қадамҳои муваффақонае пеш мегузорад. мақолаҳои устод дар маҷалаҳо ва рӯзномаҳои кишварҳои гуногун рӯи чоп омада ва кормандони тиб ин мақолаҳоро мутолиа карда дар ҷараёни кори худ истифода мебаранд. дар барномаи навбати навовар муаррифӣ хоҳад шуд. мақсади мо ҳамамон гузаштан ба пайванди дил аст. шоми чоршанбе дар телевизиони Душанбе.